Салом алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводорои канал. Мисли ҳамешагӣ, Наимбои тахтафурӯш. Барои дӯсто обрезкаҳои дарахти арар, яъне дарозиҳо аз 1,5 то 4 метр, толщина 3 сантиметр, паҳнӣ аз 10 то 40 сантиметр, 75% обрезной ҳаст гуфтиям. Ин ҳамино, худо хоҳад, бега пага ҳамин ба гуфти мардуми масҷид, ки дилмардӣ мерасад. Дар ҳамин рақам занг мезанед, касе ки стройка дорад, занг занед. Минтақаи якумш аст, ки ҳамин чӯбҳо ба қарибӣ ба ҳамин диёри мо мерасанд. Ҳатман занг зада харидорӣ кунед. Адади ҳамин тахтаҳо маҳдуд аст. Касе ки стройка дорад, барои чёрный потолок мешавад ина. Дӯсто, ҳаракат карда занг зада харидорӣ кунед. Дӯсто, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Гап ба дарозо намекушем. Иншоалло, харидорӣ мекунед, видеоро лайк мемонед, дӯстон, чун комментарии хуб менависед, то ин ки канали мо низ пешрафт кунад. Ва инчунин ин бародар ҳамин тахтаҳошо фурӯшад, дарахти арара будааст. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.